агентии мубориза бо коррупсияи тоҷикистон рӯзи 21 феврали соли 2024 аз ошкор шудани тасарруфи беш аз 2 миллион сомонӣ пули давлат аз ҷониби раҳбарони шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакент хабар дод ва гуфт сардори гурӯҳи хизматрасонии қитъаи Панҷакент Эргашов бо истифода аз ваколати мансабдорӣ ва дар асоси маслиҳати пешакӣ бо раҳбари корхонаи шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакент Бобоев ва дигар шахсони масъул дар чанд ҳолат ҷиноятҳои азонихудкунӣ ва сохтории хидматиро содир карданд. худи Эргашову Бобоев ва муттаҳамони дигар барои шарҳи қазия дастрас нестанд, вале маркази матбуоти агентии зидди коррупсия дар иттилояш мегӯяд чунончи Эргашов дар давраи фаъолияти корияш ҳамчун шахси масъулияти моддӣ дошта ба ҳисоби худ дар анбори гурӯҳи хизматрасонии қитъаи Панҷакент молу маҳсулоти арзишдорро расман қабул намуда бо мақсади ғаразнок қисми онро мувофиқи мақсад истифода ва васлу насб карда дар давоми соли 2023 тибқи маслиҳати пешакӣ бо Бобоев ва дигар шахсони масъул таҷҳизоти барқӣ ва молу маҳсулоти арзишдори ба ӯ бовар карда шуда ва дар ихтиёраш қарор доштаро ба маблағи умумии 2 миллиону 136,613 сомонӣ борои сохтакории ҳуҷҷатҳои мусоиботӣ тасарруф намуда ба эҳтиёҷоти шахсиашон сарф намуданд, ки бо ин кирдори қасдонаи худ ба давлат зарари махсусан калони моддӣ расониданд. оид ба ҳолатҳои мазкур нисбат ба Бобоев ва Эргашов ва дигар шахсони масъули шабакаҳои барқи шаҳри Панҷакент бар асоси 2 моддаи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 245 қисми 4 банди Б тасарруфи маблағҳо ба миқдори махсусан бузург ва моддаи 323 сохтакории хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии мазкур идома дорад. ба онҳо ҳамчун ҷазо барои сохтакорӣ бо истифода аз мақом ҷарима ба андозаи аз 250 то 365 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё аз 2 то 3 соли ҳукми зиндон таҳдид мекунад. ҳамин тавр ба муттаҳамон бар асоси қисми 4 моддаи 245 барои тасарруфи маблағи махсусан бузург ҷарима ба андозаи аз 1824 то 2700 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё маҳрум сохтан асосзодӣ ба муддати аз 10 то 15 сол таҳдид мекунад. аммо агентии зидди коррупсия дар иттилояш таъкид кардааст, ки маблағи зарари ошкор гардида ба пуррагӣ барқарор карда шудааст. ин ба маъноест, ки масъулони қалбдаст акнун метавонанд бо пардохти ҷарима аз ҷавобгарӣ халос бихӯранд. соҳаи нирӯи барқ дар Тоҷикистон яке аз соҳаҳои азама фасодзада ба шумор меравад. қарзи ширкати барқи тоҷик бо вуҷуди мақоми монополистияш дар бозор ба 33 миллиард сомонӣ ё 3 миллиард доллар баробар шудааст. ҳукумати Тоҷикистон ҳар сари чанд вақт нархи нирӯи барқро бо мақсади аз вартаи қарз баровардани барқи тоҷик боло мебарад, вале коршиносон коррупсияро як манбаъ ва омили асосӣ ба ботлоқи қарз ғарқ шудани ин ширкат номида мегӯянд. то замоне ки коррупсия дар соҳаи барқ решакан карда нашавад, ягон қарори боло бурдани нархи барқ ин ширкатро аз расвоии ногузир наҷот дода наметавонад.